Дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое, ки ин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд, ба Озодӣ Видео, канали мустақими Радиои Озодӣ дар Ютуб. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, азизон, дар рӯбарӯи шумо аз дафтари марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага ва умедворам, ҳар куҷои дунё ки ҳастед, сиҳату саломатед ва ҳоло таваҷҷӯҳ доред ба ҳарфҳои мо, ки барои шумо чӣ хабарҳоро мегӯем аз Тоҷикистон, албатта, ва аз ҷаҳон. Ҳоло бо вақти Прага соат 10 аст ва дар Тоҷикистон соат 1. Ва фаромӯш накунед, ки, азизон, ман шуморо баъд аз 3 соати дигар мунтазир мешавам дар пахши мустақими барномаи хабарии Радиои Озодӣ, албатта, бо гузоришҳои тоза ва ҷолибу диданӣ ва мавзӯи муҳими рӯз, ки шумо низ зиёд дар бораи ин ва ё он мавзӯъ аз мо суол мекунед. Хуб, мутаваҷҷеҳ бошед, акнун дар додгоҳ ҷавоб мегӯянд. Қарор аст, имрӯз Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба муҳокимаи парвандаи муттаҳамон дар қатли сайёҳони хориҷӣ оғоз кунад. Ҳамкорони мо ҳамин ҳоло ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва мегӯянд, муҳокима на дар толори додгоҳ, балки дар боздоштгоҳи муваққатӣ ва ё ки СИЗОи рақами 1 дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифтааст. Ва ёдовар мешавем, ки дар курсии айбдоршавандаҳо 17 нафар нишастаанд. Яке аз онҳо Ҳусейн Абдусамадов мебошад, нафаре ки аз миёни панҷ каси ҳамлавар ба сайёҳони хориҷӣ дар ҳудуди ноҳияи Данғара зинда боздошт шуда буд. Боқимондаҳоро, тавре огоҳӣ доред, дар ҷараёни амалиёти боздошт безарар карда буданд. Инчунин шуморе аз гумонбарон ба хотири хабар надодан ба мақомот боздошт шуданд. Худи парванда муҳри махфӣ дорад ва ба муҳокимаи додгоҳи хабарнигорону пайвандони айбдоршавандаҳоро роҳ надоданд. Аз ин пештар пайвандони боздоштшудаҳо гуфтанд, ба адолати додгоҳӣ умед мебанданд. Хуб, тавре агар дар хотир дошта бошед, ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ 29 июли имсол дар себистони Данғара рух дод ва дар пайи он чаҳор сайёҳ кушта шуданд. Албатта, моро пайгирӣ кунед ва мо дар барномаи хабарӣ ҷузъиёти бештари муҳокимаи додгоҳиро, ки тавре гуфтам, имрӯз оғоз шуд, барои шумо хоҳем гуфт. Таҳқири муҳоҷирон дар Русия. Таи чанд рӯзи ахир даҳо муҳоҷирро дар шаҳри Тула ба як шеваи хеле бад ва таҳқиромез боздошт карданд, дар ҳоле ки теъдоде аз онҳо расман дар ҳудуди ин кишвар кору зиндагӣ доранд. Нозирони ниқобпӯши пулис ва Росгвардия дар маркази шаҳр дар маҳзари ом ин муҳоҷиронро даст ба китфи ҳам қатор кардаву то идораи пулис раҳсипор карданд. Дар миёни онҳо муҳоҷирони тоҷик низ ҳастанд. Ҳомиёни ҳуқуқ чунин муносибатро ба унвони шиканҷа ном мебаранд, вале мегӯянд, муҳоҷирон намехоҳанд аз болои ин амалкард шикоят баранд. Сабаб дар чист? Дар барномаи имрӯза суҳбат хоҳем кард. Зимнан, раёсати пулиси вилояти Тула мегӯянд, боздошти муҳоҷирон ва тафтиши оммавии ҳуҷҷатҳо як рейди маъмулӣ аст ва он мақомоти қудратӣ то куҷо қонунӣ будани буду боши муҳоҷиронро месанҷад. Албатта, фикр мекунам, ин мавзӯъ низ барои шумо, муҳоҷирони азизи, ҷолиб аст ва шумо моро ҳатман дар барномаи хабарӣ пайгирӣ хоҳед кард. Ширкати Барқи Тоҷик эълон кард, ки интиқоли гармӣ ба хонаҳои сокинони шаҳри Душанбе шурӯъ шудааст. Дар ҳоли ҳозир беш аз 800 бино ва иншооти воқеъ дар ноҳияҳои Синову Исмоили Сомонии пойтахт бо гармӣ таъмин гардиданд. Мақомот мегӯянд, имсол дар пайи беҳтар шудани муносибот бо Ӯзбекистон маркази барқу гармидиҳии Душанбе як бо газ фаъол аст. Аммо онҳо гуфтанд, то кунун беш аз 700 ҳазор тонна ангиштро ҳам захира карданд. Ба иддаои мақомот, инчунин нерӯгоҳҳои барқу гармии пойтахт дар шабонарӯз беш аз 8,5 миллион киловатт нерӯи барқ истеҳсол мекунад. Ин хабар, албатта, марбут ба шаҳри Душанбе аст, аммо дар деҳу манотиқи дурдасти Тоҷикистон сокинон ҳамоно аз вуҷуди лимити барқ шикоят мекунанд. Ҳатто шумо низ, бинандагони азиз, дар ҷараёни пахши зиндаи барномаи хабарӣ ва навиди бомдодӣ зиёд дар ҳамин бора ба мо менависед. Ва бояд бигӯям, ки 2 рӯз ба ин тараф сокинони бархе аз навоҳии минтақаи Кӯлоб мегӯянд, ки қувваи барқ дар ҷои онҳо аз 10 ба 4 соат поин бурда шудааст. Ба гуфтаи сокинон, онҳо шабона 2 ва рӯзона аз 2 то 1,5 соат ҳамагӣ қувваи барқ мегиранд. Мунтазир бошед, дар ин маврид мо гузориш дорем ва итминон дорам, ки шумо низ мехоҳед ин гузоришро тамошо кунед ва бубинед, ки сокинон дар бораи бебарқияшон чӣ мегӯянд. Сталинро хоб мебинам. Ҳамватани ин диктатори шӯравӣ талош дорад дар яке аз маҳаллаҳои Тифлис барои ӯ маҷмӯаи бузурге бунёд кардаву хотираи ӯро зинда нигаҳ дорад. Ин бори аввал нест, ки ҷонибдорони Сталин дар минтақа талоши гузоштани нимпайкараи вайро мекунанд. Барои мисол, дар солҳои 1950 пайкараи бузурги Сталин дар Гори, макони таваллудаш, гузошта шуда буд, вале онро мақомоти Гурҷистон дар соли 2010 бардоштанд. Ҳамин гуна яке аз ҷунбишҳо дар Қирғизистон пешниҳод карда буданд, ки яке аз Хиёбонҳои марказӣ ба номи Сталин гузошта шавад, аммо бештариҳо аз ин пешниҳод интиқод карданд. Ба андешаи онҳо, дарки ин пешниҳод аз ақл берун аст, зеро Сталин дар саркаи саркӯби зиёёни қирғиз ҷой дошт. Талошҳо бояд бештар бошад. Намояндаи Барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон аз кӯшишҳои ин кишвар барои монеа шудан ба озору азияти ҷинсӣ, яъне занону духтарон аз ҷониби мардон, истиқбол мекунад, аммо мегӯяд, бояд дар ин замина корро бештар кард. Зимнан, Созмони Милал мегӯяд, Тоҷикистон мисли тамоми дигар кишварҳои дунё аҳд додааст, ки ба ҳар гуна зӯроварӣ ва табъиз нисбат ба занон то соли 2030 хотима медиҳад. Бар иловаи иҷрои барномаҳо барои баробарии ҳуқуқи зану мард, ба гуфтаи Созмони Милал, зарур аст, то дар Тоҷикистон ҳам занону ҳам мардон кӯшиш кунанд, ки бовару пешқазоватҳо нисбат ба зан дар хонаводаву ҷомеа ва ҷои кор тағйир ёбад. Хуб, бинандаи азиз, агар дар барнома фурсат буд, дар ин мавзӯъ низ мо ҳатман бо шумо суҳбат хоҳем кард ва боварӣ дорам, ки чун ҳамеша моро дар барномаи хабарӣ танҳо намегузоред ва 15 дақиқа ҳатман бо мо хоҳед буд, то бубинед, ки дар дунё чӣ мегузарад. Ман шумо азизонро дар Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб мунтазир мешавам ва ҳамчунин моро метавонед дар cw.ozodi.org, вебсайти расмии Радиои Озодӣ, тамошо кунед ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ моро ҷустуҷӯ кунед, ки он ҷо Радиои Озодӣ саҳифаҳои махсуси худро дорад. Аз оне ки моро ҳар субҳ ва дар ҷараёни рӯз ҳамроҳӣ мекунед, ба ҳар яки шумо ман сипос мегузорам ва албатта дар ёд дошта бошед, ки ҳар паёму саволе, ки барои мо ирсол мекунед, аз назари мо дур намемонад ва агар бубинем, ки мавзӯъ воқеан ҳам муҳим буд, ба дарди ҷомеа мехӯрад ва ба ҳаёти садҳо ҳазорҳо нафари дигар дахл дорад, мо ҳатман ин мавзӯъро пайгирӣ хоҳем кард ва мутмаин бошед, ки шумо ба ин суолҳои худ метавонед посух дарёфт кунед. Ва ташаккур мегӯем, ки хабарҳои рӯзро аз Радиои Озодӣ пайгирӣ мекунед ва ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва дигар минтақаҳои ҷаҳон талош мекунанд, ки хабарҳои рӯз, хабарҳои доғ ва хабарҳои фавриро мунсифона ба саҳми шумо бирасонанд. Ва ман, Шаҳлои Гулхоҷа, шуморо баъд аз камтар аз 3 соат дигар мунтазир мешавам.